Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳамавақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарем. Ай ҳаматон миннатдорем. Дар ин видео хостем ки комментариҳое ки видеои пеш данавистагиен то ҷои медонистагимон ҷавоб гардонем ва нарх навои билета Мадина шумода мерасона. Пешаи видеора сар кардан 1 дақиқа стоп кунен, подписаться ва лайка биҷихен и бисёр мода дастгирии беҳтарин мешава. Ва имрӯз бигем ки 70 000 шидем, боше ҳама вақт ва мерем комментариҳоро мехонем. Абдулло ай дамадед ва печати фаршивӣ дорем, ҳеҷ намеган. Не бародарҷон, мақсад ки ай ин сабаб ай таможнӣ намегардонанд. Бисёр одамҳо рафтагиам, бигем ягон касша гардондаги нестанд. Вале агар Тоҷикистон бирен загранпаспорти нав бигирен, беҳтарин мешава. Ака мара 2 бор қапид ФМС 10 сол депорт карданд. Имрӯз срокиш тамом шид, Турсия рафтам, метонам дар аэропорт намеқапанд. Бародарҷону мисол гуфтагием ки барои аэропорт омадан акаи Фарух мегзарона ва агар ами раҳу руда нақапанд, бигем аэропорт дар омадан да нақапанд, таможнӣ дигар намегардона. Вақти таможнӣ гузаштан депортация дорем ё ки бигем ки бисёриёш кредити телефон доранд, намегардона ин сабаб одамора ва далчи мерем. Вале агар ки документ пурсанд, бинанд ки депортен, мумкина ки спецприём барам, баъдан Тоҷикистон рӯй кунам. Ака баъди 12 аэропорт Жуковский проверкаш чихела як видео накардем бинем. Агар канала тамошо карда бошен, 13 числода видео кардагим, бигем ки ранги пештарай беҳтарин аэропорти майдак оддӣ беташвиш проверка надорам. Бигем одамое ки документ надоранд Жуковский хати мераванд, бигем хато намекунем. Ассалому алайкум, аэропорт Внукова проверкаш чихелай. Бисёр видеом дам гуфтагим дидагим, мисол проверка дора, вале YouTube да Умед ТВ нависен аэропорт Внукова сиёмка кардагие ки мақсад оддӣ карда чихе ай киҷош медуре, ай ҷои бемилисош бигем хато намекунем, ҳамаша фаҳмондагӣ ай. Акаи Фарух ба чанд сум хизмат мекарда боша, ба хотири Аллоҳ мекуна ё ки пул мегира? Дар ҳамин масъала хостам шумо да бугум видеои пештара дидем ки гуфтам ки мисол одамҳое ки документ надора ай аэропорт амадед ва акаи Фарух медрорашона. Мисол акаи Фарух ҳамихе одамее ки медрора, ягон чи битен метен натен да ҳаққи шият давом мекуне. Мақсад беҳтарин одам ай. Агар видеои пешам тамошо карда бошен, гуфтагим ки ман якум бор ами акаи Фарух фарёд кардаги ай ва инем хали. Агар ягон чи ам натен, мақсад телефонш мекуне, мегира, медрора. Мақсад шояд баъзеҳо фикр кунанд ки ё бизнес сар кардан, ман акаи Фарух ягон сум намегирам барои одам дуровардан. ҳамиқа ки бигира будрора, барои ҳамиқа мегӯм. Хоб, ҳамиқа савол ва нарх навои билета Мадина мега. Хоб. Аслон, нархҳои моҳи октябр. Аз Москва ба Тоҷикистон. Москва Душанбе аз 17 000 то 24 000. Москва Кӯлоб аз 16 000 то 19 500. Москва Пухтар аз 18 000 то 27 000. Москва Хуҷанд аз 16 000 то 20 000. Ва аз Тоҷикистон ба Россия. Душанбе Москва аз 14 000 то 16 000. Кӯлоб Москва аз 14 000 то 15 000. Пухтар Москва аз 14 000 то 15 000. Хуҷанд Москва ҳамаи числоҳош 15 000. ва вариантҳои арзон пересадка катӣ метавонанд биёвен. Шаҳрҳое ки нагуфта метавонанд занг занен, бипурсен. Бале, номерҳоро барои билет ҳама вақт ҳам дар видео, ҳам дар комментария мемонам ки метавонед телефон кунед пурсе ва ҳамаша рубл қатӣ дар назар доштем. Паноҳи Аллоҳ худтон эҳтиёт кунед, ягон чи намегите? Да паноҳи Аллоҳ бошед. Боше ҳама вақт.